Дар бораи писарҳо ҳам бояд бидонед. Ҳамеша мегӯянд, писарон хиёнат мекунанд. Ҳамеша мегӯянд, писарон ба духтарон сару кор мегиранд. Ҳамеша мегӯянд, писарон фақат аз хотири ҳавас бо духтаронанд. Вале Худо аз дили писарон бохабар аст. Духтарон, мехоҳам як розеро бароятон бигӯям, вале лутфан бармалояш накунед. Писарон барои аввалин бор ошиқ мешаванд ва бас дигар ранги ишқро намебинанд. Чу касе нест то охир бо онҳо бимонад, чу хиёнат мебинанд, чу мефаҳманд хиёнат чӣ дард дорад. Ҳоло ҳарфҳоям тӯлонӣ шуд. Бигзор як рӯзи дигаре бароятон бигӯям. Шумо ки ҳаргоҳ хостед, метавонед аз падару модар хабар бигиред. Аммо қисмати зиёди писарҳо ҳамин ки мактаб ба итмом расид, барои пайдо кардани як луқмаи нон аз падару модар барои муддатҳои тӯлонӣ ҷудо мешаванд. Медонед, чӣ сахтиҳое мекашанд дар ғарибӣ? Ҳатто баъзеҳояшон ба дидори модару падар нарасида аз дунё мегузаранду баъзеҳояшон нопадид мегарданд. Агар шумо нороҳат мешавед, меравед бағали модар то ором шавед. Писарҳо бошанд, мераванд дар як кӯча, танҳо бо мушкилот худро ором месозанд. Бояд писар бошӣ. Бояд писар бошӣ, то бифаҳмӣ пул гирифтан аз падар чӣ қадар сахт аст. Бояд писар бошӣ, то бифаҳмӣ дур будан аз модару падар чӣ қадар сахт аст. Бояд писар бошӣ, то бифаҳмӣ 2 сол танҳои танҳо дар ғурбат сарбозӣ кардан чӣ қадар сахт аст. Бояд писар бошӣ, то бифаҳмӣ пайдо кардани шуғли хуб чӣ қадар сахт аст. Бояд писар бошӣ, то бифаҳмӣ дур будан аз зану фарзанд чӣ қадар сахт аст. Бояд писар бошӣ, то бифаҳмӣ аз даст додани ишқат чӣ қадар сахт аст. Воқеан зиндагӣ барои писарон аз мо дида мушкилу душвортар аст. Пас ба писаронам ҳақ бидеҳ.